кишоварзони хоҷагиҳои хурду миёнаи ноҳияи шаҳринав баҳри омодагӣ ба кишти баҳорӣ тамоми техникаҳоро аз таъмири куллӣ бароварда ҳама ҷониба тайёрӣ мебинанд. деҳқонони ин гӯшаи кишвар дар соҳаи кишоварзӣ таҷрибаи кофӣ доранд. мувофиқи дурнамо, деҳқонони хоҷагиҳо шудгори тирамоҳиро бо муваффақият ба итмом расонда, ҳамчунин дар кишти тирамоҳӣ дар майдонҳои хоҷагӣ сабзавот, гандум, картошка, юнучқа, ҷав, пиёзи барвақтӣ ва дигар зироатҳо киш карда, ҳоло нигоҳубини онҳоро хуб ба роҳ монданд. 1350 гектар замини киш дорем ки имсол дар майдони 100 гектар зиёдтар пахта киш мекунем. Бо помидор киш мекунем. Хай мо иҷозат чорво дорем, зироати чорво киш мекунем, макасилус, макадон. Хай то имрӯза лаблабон киш шудагӣ, хай мондаи киштое ки аз пеш аст, мана пахтакор аст. Барои ҳам пахтакорӣ тайёрем. Худо хоҳад баъди 10 апрел мо пахтакорӣ сар мекунем. аз рӯи маълумотҳои раёсати кишоварзии ноҳияи шаҳринав, нишонотоби соҳаи кишоварзӣ соли гузашта дар тамоми хоҷагиҳои хурду миёна баланду умедбахш гардида буд, чун имрӯзҳо бозори маҳалливу ҷумҳуриро маҳсулотҳои кишоварзии деҳқонони ин хоҷагиҳо пур кардааст. тамом техникаҳое ки ҳозир дар ҳаст мо дар кишти баҳорӣ тайёрӣ додем. селкаҳои пахтакории мо 3 адад, ҳамаги мо техникамон 25 адад техника дорем. Техникаи мана чизил, барана, ҳама техникамон дар мераса. Дар вақти зироаткорӣ ҳама техникамон мераса. Мана техникаи алафдарав дорем, ғаладарав дорем, ҳамаш бо омодаи коранд. Техникаи автомашинаҳо, боркаш ҳамаш ҳастанд. Техникаи чизил, барана ҳамашон мерасанд. техникаи дорои захмезадагӣ ҳамаш дар хоҷагимон мерасад. механизаторону муҳандисон тамоми қисмҳои эҳтиётиро аз хориҷи кишвар ворид карда, ҳамаи техникаҳо ва мошинолотҳои кишоварзиро аз таъмир бароварданд ва гуфтан метавон ки тамоми техникаҳо ба кишти баҳории имсола омодаи кор аст. ба рӯйхатгирии техникаҳои кишоварзӣ, мошинолотҳо ва муоинаи назороти техникаҳо ки аз тарафи раёсати кишоварзии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳринав гузаронида мешавад, пурра омода мебошанд.